салом дӯстон, оё боре шудааст ки шумо коре мекунед вале мағзи саратон ногаҳон дар чизе банд мешаваду шумо дар фикр мезанед ки чаро ин корро карда истодаед? Ана дар футбол низ баъзе вақт мозги футболбозон пауза мекунаду онҳо корҳои аҷиб мекунанд. Маҳз ҳамин гуна ҳолатҳоро имрӯз мо ба шумо пешкаш мекунем. Чун ҳар вақта лайку об нашуданро фаромӯш намекунем дӯстон. Бароҳат чинед, оғоз мекунем. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз як ҳолати аҷоиб дар Англия сар мекунем. Дар як маврид баъди зарбаи ҳамлавар туп ба чӯби дарвоза бархӯрд, вале ҳимоятгар бо зарбаи аҷибаш тупро рост ба дарвозаи худашон зад. Маълум ки ӯ мехост тупро аз ҷаримагоҳ дур кунад, аммо чӣ шудани корро худатон дида истодаед. Ҳамдастаҳояш аниқ ин гуна шудани корро фикр намекарданд. ба футболи занона менигарем. Баъди партофти туп ба ҷаримагоҳ ва зарба бо сар, туп на он қадар сахт мерафт ки гардонданаш ғайриимкон бошад, вале дарвозабон аз ӯдаи кораш набаромад. Аз ӯ танҳо бо дасташ қапидан лозим буду халос. қаҳрамони дигари мо дарвозабон Андреа Кансели мебошад. ҳимоятгар ягон варианти давоми ҳамларо намебинаду тупро ба ӯ бармегардонад. Андреа мехост тупро ба канори дигар партояд, вале тупро рост ба дарвозаи холӣ зад. охир чӣ хел? дар Англия ҳамеша футболбозони техникаи хубдошта бисёр буданд, вале ин гуна футболбозон ҳам бозӣ мекарданд. Футболбоз мехост тупро хело зебо партоф кунад, вале ин кораш ҳамаро аз ханда кушт. ба Германия меравем. ҷое ки ҳимоятгари Армения Ҷулиус баъди зарбаи ҷаримавӣ нишон дод ки ин гуна бозӣ кардан хатост. Аввал зарбаи ҷаримавиро натавонист гардонад ва фикри дарвозабонро парешон кард. Дарвозабон ку як бало карда тупро гардонид, вале бори дуюм Ҷулиус тупро аз байни пои дарвозабон зада худголро ба қайд гирифт. ҳолати дигар аз минтақаи Осиё. Дар ин маврид ҳисоби бозӣ аллакай дар дақиқаи нуҳум аз хатои нофаҳмои дарвозабон кушода шуд. Баъди партоф аз маркази майдон дарвозабон аз мавқеаш баромад ва бояд тупро хуб ба даст мегирифт, вале сад афсӯс чизе ки ҳама мунтазир буданд нашуду туп аз болои сари дарвозабон ба рақиб гузашт. Давомаш ба шумо низ маълум. мавсими гузашта монанди хоби баде барои ҳимоятгари мунтахаби Англия ва дастаи Манчестер Юнайтед Магуайр буд. аксари мухлисон ҳар чӣ зудтар ӯро фурӯхтанро талаб мекарданд. Аввалан ӯ қариб буд Роналдуро аз хандаи зебо маҳрум кунад, чунки бо сараш ба рӯи Роналду зарба зад. Баъди чанд бозӣ бошад қариб буд гӯши Погбаро канда ба дасташ диҳад. Агар Роналду ба ин оромона рафтор карда бошад, Погба баръакс. Ба пол ҳатто ёрии духтурон низ лозим шуда буд. ин гуна ҳолатҳоро Бундеслига низ ба мо нишон медиҳад. Дар бозии Шалке ва Боруссия Мюнхенгладбах баъди гузариши зебои партоф ба ҷаримагоҳ аз ҷониби Сане, ҳимоятгарони Боруссия Ховерт Нортвей ва Мартин Хинтреген намедонистанд кадомашон тупро бояд дур кунанд. оқибат туп ба ҳардуяшон заду ба дарвоза даромад. бозии баъди хати ҳимоя буду халос. ҳимоятгари Барселона Алба дар вақти ҳамла аз марказ ба тарафи рост рафту хост партоф ба ҷаримагоҳ кунад. ӯ 1 гектар ҷои холӣ барои мавқеи озод баромадан дошт, вале намедонам чӣ ба чашмаш афтод ки ба тарафи тамоман нолозим рафту ҳамаро барбод дод. ҳолати дигар аз ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ. ҳимоятгар Орландо пасро ба ақиб тарафи дарвозабон медиҳад. Дарвозабон ки ҳушаш ба кофтани ҳамдастаҳояш банд буд, суръати тупро дар назар нагирифт, то ӯ ба хулоса омад ки туп аз зери пояаш ба дарвоза даромад. наход ҳамин қадар кори қин бошад бардошти дарвозабонҳо. аз ин кор сармураббии даста низ ҳайрон монд ки чӣ чора бояд андешад. дигар ҳолат аз Гретсияи офтобӣ. бахилӣ ва футбол дар як ҳолат. нигоҳ кунед ки баъди хатои ҳимоятгар туп ба футболбози Аякс Серхио Араухо омад. ӯ метавонист ба чашми пӯшида ҳам тупро ба дарвоза занад, вале ӯ аз хоҳиши сахти гол задан тупро саросимавор ба болочӯби дарвоза зад. ҳолати пушаймонии футболбозро фаҳмидан мумкин, вале гуфти гапҳо нодидагии бад ҳам зарар дорад. биёед аз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ёдовар шавем. бозии Ювентус ва Реал Мадрид. ҳимоятгари туриниҳо Артуро Видал бо талоши зиёде ба ҷаримагоҳ даромад ва мехост тупро ба марказ партояд, вале аз саросимагӣ ба ҷои туп заминро заду аз пой афтид. аҷибаш ин ки баъди хестан зуд пеналти талаб карданро сар кард. ба фикрам ҳама одат карданд ки гуноҳи дар ҷаримагоҳ шударо ба калаи Рамос бор кунанд, вале ин ҷо ягон футболбоз ба Видал наздик ҳам набуданд.
ана дар ҷои нолозим ва дар вақти ноҷо будан чӣ маънӣ дорад? Бозии бонувони Англия ва Германия. Зарбаи якумро ҳимоятгари англис бармегардонад, зарбаи дуюм аз наздикии дарвоза берун мерафт, вале дарвозабон аз куҷои тӯбро ба пои бозингари рақами 6 мезанаду бац! Гол. Ноомади кор барои бонувони англис. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. Агар ягон ҳолати дигар дар ёдатон бошад, дар комментария нависед, то мо ҳам бохабар шавем. Пайгири канали Футболодарон бимонед, то наворҳои ҷолибро сари вақт бубинед. Хайр.